салом алайкум тамошобини азиз дӯстои гиромӣ ва муштариҳои тоҷикони амрико. ҳоло боша дар шаҳри филаделфия ҳастам. филаделфия ин яке аз шаҳрҳои қадимтарини амрико ба ҳисоб меравад. ҳамин биное ки шумо мебинед ошёна масҷид аст. мардум барои иди намоз омадагӣ ҳастанд. бештар ним соатина 20 дақиқаина он тараф мерафтам масҷиди калонта аст. албатта тақрибан 500-600-700 нафар мегӯянд ҷо мешавад. ду ошёна аст. ошёнаи якум, ошёнаи дуюм. аслан ин масҷида мардуми ӯзбекистон обод кардагӣ ҳастанд. шояд нафаре ки хайрхоҳ ҳастанд дигарро ҳам кӯмак кардагӣ ҳастанд. дарунаша хостем дар омада бинем, аммо мардум зиёд аст, ҷо нест. ина мардуми ин тараф омада шудам. аслан мардуми ӯзбекистону тоҷикистон ба ин ҷо омадагӣ ҳастанд ва ҳамин атрофе ки мебинед, атрофи абургӣ, ҳамин атрофе ки мебинед, мардуми тоҷикистону ӯзбекистону қазоқистону қирғизистону россияу ҳама зиндагӣ мекунад. ин тарафа нордист мегӯянд, яъне ки як гӯшаи филаделфия аст. имрӯз бошад гӯё ки дар тоҷикистон ҳастем, нафарҳои зиёд ҳастанд ва тона аллакай бегона ҳис намекунед ва ҳама ид муборак бошад. ҳозир як бор меравем, нишон медиҳам ки чӣ қадар мардум ҷамъ шудааст, азбаски дарун аллакай пур аст. ина бародаро бино. ягон рӯз бинои дарунашон медурам сабт кардан мумкин аст. ин намедонам пештар ин бинои чӣ будагӣ аст. мо медонем ки имрӯз масҷид аст. аллакай соати 7 шурӯъ мешавад. 5 дақиқаи дигар вақт мондагӣ аст. ина инҷа хушрӯъ карда бо чиёи тиллогин ид муборак навиштагӣ ҳастанд. ина инҷа мардум ин тараф гузаре мета, мардумро ҷой ҷудо карда истоданд. дигар одам пур шудааст. ина ҳамин мардуми осиёи миёна аст. ина имома малакай омадааст, бо забони ӯзбекӣ баромад дорад ва мардумро фаҳмонда шудааст ки қоидаи намоз чӣ гуна бояд бошад. наздик кунем. ба ҳама ид муборак бошад. баъди намоз вақт ёфтем, ина сабташ мекунем, нишон медиҳем ки пурраши хел аст. инам хел фақат ҷои калон нест. инҷа китобо мондагӣ ҳастанд. инҷа ба фикрам дастшӯ, баъд ошонаи дуюмаш аст. дуюмашам ҳамин хел аст.